ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Тамошобинони гиромӣ, айни ҳол қарор дорем дар назди кинотеатри Зебунисо, территорияи Док мебошад. Дӯстони азиз, ана аз ин тараф боло равем, повороти аэропорт мешавад ва Садбарг. Аз ин тараф боло равем 9 километр. хонаи имрӯзаамон дӯстони азиз дар ҳамин бино ҷойгир аст, дар сеи мошина хонаи иҷора мебошад. Дӯстони азиз, ина марҳамат дӯстони азиз, худи хона ду хонага мебошад, лекин фақат як хонаша месупоранд. ина марҳамат ҳамон якум ҳуҷра, инҷо ҳамом, ҳоҷатхона ва инҷо бошад кухни. дӯстони азиз, ин дуюм ҳуҷрааш мебошад ки супорида намешавад. Дараш маҳкам, дар дарунаш чизҳои соҳиби хона аст. хона ҷойгир аст дар сеюм ошонаи бинои советӣ ва мегузарем ба якум ҳуҷрааш. ин хона дӯстони азиз 16 метри квадратӣ мебошад ҳамин якум ҳуҷра. хона ба иҷора супорида мешавад бо маблағи 1300 сомонӣ ҳар моҳа. дӯстони азиз, ба муддати дароз 8 моҳ. двори хона мебошад ва аз ин тараф кинотеатри Зебунисо. хона қарор аст дар рӯпарӯи кинотеатри Зебунисо, территорияи Док. дар наздикиш ҳамаи чиз ҳаст. дӯстони азиз, мактаб, садик, бозорча, ҳамаи чизи даркорӣ дар наздикии хона мебошад. масъалаи свет ва обшам ҳамавақта. инҷо бошад ҳамом, яъне кухни. ҳоҷатхона. мегузарем ба кухни. маркази савдои Ситора ва аз инҷо кинотеатри Зебунисо. ҳамхе рост равем агар жилмастӣ, повороти аэропорт ва Садбарг мешавад. халадилник шам навай. дӯстони азиз, ягон бор истифода бурдаги нест, айвална нав харидагиаша. маълумоти хонаи боз як бори дигар такрор мекунем. як хонага дар сеюм ошонаи бинои советӣ, ҳоҷатхона, ҳамом, кухни алоҳида мебошанд. нархаш 1300 сомонӣ ҳар моҳа. дӯстони азиз, ба муддати 8 моҳ ба иҷора супорида мешавад. рӯ барои кинотеатри Зебунисо ҷойгир аст, территорияи Док. марҳамат дӯстони азиз, рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ гап занед. мо боша хайру хуш мекунем. то боздид, барори кор шумода. худо нигаҳботон боша.